Кинокомпания «Нарх Наво» представляет «Аз Тоджикистон, то Россия». рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеонавора сар мекунем ай хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ заминай, 2 дар хона ҳаст. баня, кухни дар дохили хона аст. хона коробка аст, без ремонт. чихиге шумо дар сурато дидестен. нархаш 60,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад, алишам карда мешавад. агар ки касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеора тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ортабуз. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. чихиге шумо дар сурато дидестен. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 160,000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Фрунзе, доми 46. сехонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. бо як сотиқи дигар замин ҳам дорад. нархаш 125,000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон. 10 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. документои хона 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 80,000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ ҳастай, бародаро. райони Восе, кӯчаи Крупский, Миралӣ Мамадалӣ, 10 сотиқай хонаи фурӯшӣ ай. ина хонашам оз нишон метем. хона дуэтажа 6 дар хона ай. хона об, свет, ҳама чӣ кор кардестай. медрой зиндагӣ мекунӣ хонада. хона тайёр ай. ягон проблема нест. ина гирдош полни маҳкам ай.
10 сотиқай. Зимин тозай. Зиминшам отдельно мефрушем. Хонаша отдельно, зиминша отдельно. Бо маслиҳат ай. Инамҷа рақаморо мемонем, занг бизанед. Биен бинен, амҷа маслиҳат мекунем. Ина айнаҷа меброй, дим этаж меброй. Ина иҷада ду хона ай болода. Иҷада ду хона ай. Ина иҷада поёнда бо якта. Ина варата ай. Ча меброй. Хонара иҷаш ина. Иҷашда якта ай бо. Иҷада якта. Ина хона ам фидя. Ина иҷада бо якта ина. Исинда бо якта. Болода дутта поёнда чорта ай да. 6 дар хона ай. Ина хона ремонт дора. Медрой зиндагӣ мекунӣ ина. Потолок шаинай. мошини фурӯшӣ Hyundai Starex. соли бароришаш 98. сӯзишворияш дизел. коробка передач механик. мотор простой. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. састаи мошин 100% аст. нархаш 25000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад бо саводдо карда мешавад. алишам карда мешавад мегӯяд ба ягон опели созқатӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. WhatsApp ҳастай. мошини фурӯшӣ Daewoo Tico. соли бароришаш 97. объём мотор 00. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш 20000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад бо саводдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. агар каси харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Mercedes Sprinter. соли бароришаш 2004. объём мотор 2. сӯзишворияш дизел. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаи мошин 100% аст. нархаш 63000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114. соли бароришаш 2007. объём мотор 05. сӯзишворияш бензин. коробка передач механик. кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаи мошин 100% аст. мошина арасия овардагиан. ягон дард надорад. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 24000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, конкретно бо саводдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва баъди тамошои видео дар комментария фикротона бинависед. дӯстони азиз,
видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео барои дастгирии мо лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агар тавонед видеоро падилица кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.